деҳаи дарёбоди ноҳияи рудакӣ. кӯчаҳо камодам ва сокинон бо тарсу эҳтиёт бо дигарон суҳбат мекунанд. дар яке аз хонаҳои ҳамин маҳалла ҷасади Шаҳло Назароваи 45-соларо ҳамроҳ бо як писару ду духтараш пайдо кардаанд. хабари марги онҳо аҳли деҳаро ошуфта ва ғамгин кардааст. аз сабаби он ки аз идораҳои гуногун, аз мақомотҳои гуногун дар ин ҷо ҳузур доранд, онҳо бо далели халал нарасонидан ба рафти тафтишот нагузоштанд мо вориди манзили марҳум шавем. аз суҳбати ҳамсояҳо маълум шуд ки ҷасади занро бо се фарзандаш дар деҳаи сарои ноҳияи Файзобод ба хок супурданд ва хонаводаи зан ва мард дар он ҷо ба сар мебурданд. фоҷиае ки ин ҷо рух додааст сокинони маҳалларо дар ҳарос гузоштааст. маҳмадалӣ валиев, яке аз сокинони деҳа, мегӯяд имрӯз ба кор нарафт, нахост хонаводаву фарзандонашро танҳо гузорад. Кӯдакҳои метарсанд, кӯдаки майда дорам, як 6 сола, як 8 мехонам. Шоҳар бечора як бор масҷид ин ба бечора Россия дар меравад, я Россия дар инҷа мешо. میدونیم مشکل ما بودم ایشون خوبه نه خودم گنده نبود و یک کسانبادی نداریم انشالله یک کسانش نداریم همه کودکم ترسند با همه همسایه میان در یک خو میروند میترسن قشلوق در وحله اومد دل من برای هم کودکم سوزه وقت که پروز شد و کودکا چی گناه داشت. мақомоти интизомӣ ки атрофи манзили хонаводаи марҳум ҷамъ омаданд, ҳамсояҳоро бозпурсӣ намуда изи ангушт мегирифтанд. бархеро ҳушдор доданд ки бе иҷоза бо дигарон дар ин бора суҳбат накунанд. масъулони деҳа аз сокинон хостанд ки эҳтиёткор бошанд ва кӯдаконро беназорат намонанд. яке аз духтарони хонаводаи кушташуда дар ҳамин мактаб таҳсил мекардааст. замони ҳузури мо дар ин ҷо намояндагони мақомоти тафтишотӣ ҳамсинфону омӯзгорони ӯро бозпурсӣ мекарданд. волидони хонандагонам барои ширкат дар ҷаласае дар робита ба қазия дар саҳни мактаб ҷамъ омада буданд. марги зан бо се фарзандаш шоми ҷумъаи 5 сентябр рух додааст. ба нақли ҳамсояҳо ҷасади модару ду духтар ва як писарашро баъди 2 рӯз пайдо карданд. шавҳари зан дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия буда бо шунидани ҳодиса баргаштааст. сабабу фарзияҳои ҳодиса маълум нест. мақомоти расмӣ то ҳол қазияро шарҳ надоданд ва мегӯянд чун тафтишот идома дорад намехоҳанд ба он халал ворид шавад. номуайянӣ ҳароси сокинонро бештар кардааст.